омӯзгор дар соҳаи маориф ва илм аз асоситарин дониста шуда дар меҳвар меистад. Салом бинандагони азиз, ин барномаи роҳнамо аст ва мо омадем ба литсеи рақами 5-уми ноҳияи Исмоили Сомонӣ шаҳри Душанбе ба хотири муаррифии чеҳраи навбатии барнома. Моро тамошобин бошед. ای معلم چشمه مهر و وفا، ای معلم شهچراغ رهنما، پند تو باشد غذای معنوی، مهر تو اندر دل ما گشته جا. قهرمان برنامه راهنما آموزگاری فن فیزیکا و ماتماتیکای لیتسه رقم 5 برای خوانندگان با لیاقت شهر دوشنبه اشتراکچی آزمون‌های سطح جمهوریوی و بین‌المللی علاشی معارف و علم جمهوری تاجیکستان مرادالله ناصرов میباشد. موصوف امروز از پیشه انتخاب کردهش قناعتمند است و افتخار میکند که آموزگار است. همون شخصی است که به مثل شمع است که خود می‌سوزد اما خانه روشن می‌شود. یعنی باید برای تربیت نمودن نسل نورس آموزگار باید همچون شمع باشد. آموزگار اولین من و آخرین من این استاد حمید مجیدوف، استاد رحیموف عبدالنبی و شادروان استاد شریف سعدالله میباشند که در ساحه فن ماتماتیک با من به نهایت خدمت‌های نظر کردند. акнун бо маҳорати омӯзгорӣ Муродулло Носиров дарсҳоро пурсамар ва бо истифода аз роҳу усулҳои муосири таълим мегузаронад. Мавсуф кӯшиш менамояд ки дар ҷараёни дарс ва омӯзиш дар меҳвар на омӯзгор балки хонанда истад, зеро бо чунин тарз сурат гирифтани ҷараёни таълим ҳам ба тарбия, ҳам ба таълим ва ҳам ба дарс аз худкуниву худшиносии хонандагон нақши бориз мегузорад. гузашта аз ин талаботи давру замон ва соҳа аст ки хонандагон вобаста ба усули салоҳиятнокӣ дар ҷараёни дарс ҳамқадами омӯзгор бошанд. бо дарки чунин мазмуну муҳтаво ва мақсад қаҳрамони барномаи роҳнамо пайваста кӯшиш менамояд ки ҷараёни дарс фаҳмо, сода ва шавқовар гузарад. омӯзгор бар он назар аст ки имрӯзҳо танҳо як барномаи таълимӣ, танҳо як соати дарсӣ ва танҳо бо як китоби фанӣ ба хонанда дониши мукаммал додан ғайриимкон аст, зеро бо тақозои замон, мафкура, шуъур ва диду ҷаҳонбинӣ насли имрӯз ба маротиб пешрафта дониста мешавад ва хонандагон бо суръати баланд ба пеш ҳаракат менамоянд. омӯзгори имрӯза бояд аввалан саводи пухта дошта бошад ки саводи худро ба хонандагон дода тавонад. савод гирифтан дигар асту савод додан дигар аст. омӯзгори имрӯза инчунин хонандаро бояд барои озмунҳои ҷумҳуриявии илмфуруғи маърифат ё ки олимпиадаи фание ки мешавад дар сатҳи ҷумҳурӣ тайёр карда тавонад ва инчунин аз технологияҳои муосире ки имрӯз усулҳои нави таълим ба ҳисоб мераванд истифода бурда тавонад. чунки тақозои замон чунин аст. ҳозир бе технологияи иттилоотӣ тасаввур кардан имкон нопазир мебошад.
аз ҷараёни дарс ва таълим мушоҳида карда шуд ки худшиносии миллӣ, ифтихори ватандорӣ, эҳтиром ба арзишҳои миллӣ барои муаллим шиёр асту пайваста бо ибрози чунин андешаҳои созанда дарсро оғоз менамоянд. илова бар ин бозиҳои серҳаракати омӯзиши хонандаро фаро гирифта дар ҳалли мавзӯи дарсӣ истифодаи наворҳои садоиву видеоӣ аз самтҳои дигаре мебошад ки дар раванди фаъолияти омӯзгории Муродулло Носиров мушоҳида карда шуд ва ҳалли пурраи мисолу масъалаҳо дар фаъолияти омӯзгории қаҳрамони барнома самар додааст. имрӯз шогирдони муаллим пайваста дар озмуну олимпиадаҳои фанӣ иштироки фаъол менамоянд. аз ҷумла шогирдон ва дастпарварони муаллим иштирокчӣ ва ғолиби олимпиадаи фанӣ аз фанҳои дақиқ, ширкаткунандаи фаъол ва ғолиби озмунҳо мебошанд. омӯзгор Носиров Муродулло яке аз омӯзгорони беҳтарини ботаҷриба ба ҳисоб меравад ва мо ҳамеша кӯшиш мекунем ки аз фанҳои дақиқ дар олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявию шаҳрӣ иштирок кунем ва сазовори ҷои намоёнро ишғол гардем. омӯзгор ҳамеша кӯшиш менамояд ки мо ба омӯзиши фанҳои дақиқ омодагӣ дида дар сатҳи баланд яъне иштирок кунем. муаллим Муродулло Носиров имрӯз ҳам бо одоби ҳамидаи инсонӣ ва ҳам бо донишу малакаи омӯзгорӣ роҳнамои хонандагону омӯзгорони литсей мебошад. имрӯз ҳамчун омӯзгори пешқадам фаъолияти пурсамар дорад. боиси таъкид аст ки мавсуф соли 2023 берун аз ватан дар сабқати муҳими донишомӯзӣ иштирок карда дастболо гардидааст. олимпиадаи фанҳои дақиқ аз фанҳои физика, математика, химия ки соли 2023 дар Фаронса доир гашт, мо аз ҷумҳурияти Тоҷикистон аз ҷониби муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 124 раҳбар шуда будем, яъне аз тарафи ноҳияи Фирдавсӣ, ва дар ин олимпиада хушбахтона сазовори ҷои аввал гардидем ва бо ифтихорномаву сипосномаҳои муҳтарам раиси шаҳри Душанбе Рустам Эмомалӣ қадрдонӣ гаштем. олимпиада аз 4 номинатсия иборат буд. ман аз 400 балли гуфташуда ба 389 аз 111 балл мушарраф гардидам ва сазовори ҷои аввал гардидам. Носиров Муродулло як омӯзгори бисёрам пуртаҷриба аст. барои чӣ мо мегӯем омӯзгори пуртаҷриба? Носиров Муродулло дар мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ ҷои намоёнро гирифтааст ва мо аз ин дида мебинем ки омӯзгор дар дарсҳои худ бисёр ҳам кӯшиш мекунанд ки як таълими хуб ба насли наврас бирасонанд. хоб аз ҳисоби таҷрибаи доштаи Носиров Муродулло ин омӯзгор он илмҳое ки ба худ гирифт ва дар сатҳи ҷаҳонӣ номи кишвари моро бардошт, кӯшиш мекунад то насли наврас ин илмҳоро бархурдор шавад. дар кишвари мо фанҳое ки бисёр ҳам барои мо муҳим аст, ин фанҳои дақиқ мебошанд. хоб кӯшиш мекунад Носиров Муродулло ки дар ин фан ӯ таълимдиҳанда аст ва шогирдони беҳтару хубтар омода кунад, то ки худ шогирдони худро дар сатҳи ҷумҳурӣ ё ин ки дар сатҳи ҷаҳонӣ пешрафт кунад ва дар ҷойҳои намоёни худро, бале, номи Тоҷикистонро дар сатҳи ҷаҳонӣ баланд бардорад, чӣ гунае ки худ дар байни 80 давлати ҷаҳон барои гирифтани ҷои якум дар мусобиқаи аз фани математика ҷой гирифт
ва инчунин шогирдони худро пеша карда истодааст, яъне як роҳбалатӣ карда истодааст. дар воқеъ омӯзгор дар ҷомеа бисёр шахси зарурист. ӯ симои асосии муассисаи таълимӣ дониста шуда кӯшиш менамояд дониши худро ба хонанда дода насли навдастро ба роҳи рост раҳнамоӣ кунад. бинобар ин омӯзгорро роҳнамо медонанд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар суханрониҳояшон қайд карданд, ки маҳз муаллим аст, ки доимо меомӯзад ва он чӣ андохтааст ба дигарон таълим медиҳад. миллате, ки омӯзгори асил надорад, ҳеҷ гоҳ ба ягон мартаба намерасад. ифтихор ва сари баланди мост, ки тоҷикон аз қадим соҳиби китобу қалам, илму маърифат ва олиму омӯзгор буданд, ҳастанд ва дар оянда низ хоҳанд монд. дуруст аст, ки имрӯз омӯзгорони асил ба монанди қаҳрамони барномаи мо дар ҷомеаи имрӯз зиёданду бешумор. муаллим носиров дар ҷараёни дарсро худро ҳамчун омӯзгори фаъол, масъулиятшинос ва ҷиддӣ нишон медиҳад. ӯ ба омӯзгорон эҳтиром мегузорад, супоришҳои таълимро сари вақт ба анҷом мерасонад. дар рафти дарсҳои носиров дониши хуб ва фанҳои таълимӣ нишон дода мешавад, яъне ки фаъолияташон бисёр дар дараҷаи хуб ба роҳ монда мешавад. муаллим носиров бо омӯзгорон эҳтироми хосаи худро дорад ва таълиму тарбияи насли навро дар рӯҳияи ватаншиносӣ, хештаншиносӣ тарбият менамояд. носиров то имрӯз нашнидем, ки ба касе муносибати ғалат дошта бошад, муносибати хуб дорад ва инчунин мо ҳамкоро коллектив дар барномаи дар сайти ватсапи мо гурӯҳ дорем, ки баъзан саволҳои нофаҳмо мешавад, ки дар гурӯҳ мо мепартоем. бале, як саволҳои моро посух мегардонад, ки мо аз ҳамин саволҳо агар ки танқисӣ бикашем. аммо мо ягон бор надидем, ки чеҳраи ғамгин дошта бошад, доим чеҳраи шукуфон дорад, хоб муносибати хуб дорад. бо мақсади идомаи бо муваффақияти донишомӯзӣ ва татбиқи илм дар истеҳсолот, Муродулло Носиров кӯшиш менамояд шогирдон пайваста ба фанҳои дақиқ аҳамияти аввалин дараҷа диҳанд. ҳамин аст, ки соли 2021 шогирдони муаллим дар донишсанҷии сатҳи байналмилалии иштирок ва музаффарият ба даст оварданд. имрӯз дигар шогирдони омӯзгор бо мақсади омӯзиши амиқ кӯшиш намуда истодаанд. таваҷҷӯҳи хонандагон ба омӯзиш имрӯз хуб аст. ҳаст қисмате, ки онҳо дигар равияҳоро интихоб кардага ҳастанд. масалан, онҳо асосан барои кластерҳо мехонанд. фарз кардем барои кластери панҷум онҳо бисёртар ба фанҳои физика, химия, биология рӯ меоранд. барои кластерҳои якум онҳо бисёртар ба фанҳои табиатшиносӣ, яъне физика, химия, математика рӯ меоранд. ва қисмате ҳастанд, ки ҳатто мо хонандаҳоеро рӯбарӯ мешавем, ки онҳо аз хондан завқ намебаранд. барои бедор кардани шавқу завқи онҳо боз аз усулҳои дигари таълимкорҳои берун аз синфӣ истифода мебарем. масалан, ягон бозии шавқовар ё ягон масъалаи шавқовар фикри хонандаро бедор мекунад
و از همین اصول استفاده بردن ممکن است. معرفت آینه دارد در دل آموزگار، رهنما باشد چراغ محفل آموزگار. او سخن پرورده است و خود سخن می پرورد، در دل ما دانه مهر وطن می پرورد. میندار از آن هستیم که در مؤسسه ما آموزگاران پرتجربه و اینچنین از جمله ناصرف مرادالله در مؤسسه ما کار و فعالیت می نمایند. او نه تنها برای ما علم هایی که ما در مؤسسه می خوانیم، بلکه بیرون از کتاب تجربه ها و اینچنین بازی های شوق آور می گذرانند. استاد ناصرف مرادالله یکی از بهترین استادان بوده و ما را در آزمون های سطحی شهری و جمهوری از جمله آزمون علم فروغ معرفت و اینچنین المپیاده های سطحی شهری و جمهوری از المپیاده های فیزیک شیمی آماده می سازند. ما خیلی فخر می نماییم که چنین استاد داریم و برای ما چنین علم های دقیق و ریاضی را می آموزند. همچون آموزگار در مؤسسه دولتی لیسه رقم 5 راهبری گروهی متمتیکان جوان همچون محفل بر عهده من است که در این محفل من کوشش کرده ایستادم که خوانندگان را به المپیاده های داخل جمهوری و المپیاده های بین المللی تیار کنم. натиҷаҳои заҳмату талоши як омӯзгор ки имрӯз ба таълиму тарбияи амиқи насли наврас машғул аст самар додааст. дар оянда муродулло носиров кӯшиш менамояд то ҳарчи бештар хонандагонро донандаи хуби фанҳои дақиқ намояд. بینندگان عزیز، رسیدیم به انجام برنامه راهنما. فکر میکنم که از برنامه امروزه به خود غذای معنوی گرفتید و با فعالیت پرثمر یکی از آموزگاران برخوردار گردید. خیر، تنصیحات و خانه آباد باشید.